ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз давоми ҳамун папринро шумода нишон метавам, амоиш ки нишон додаги нестем, бо навинко бисёр бардагим. Марҳамат сар мекем айми ҳуҷиёна. Инаи демаш. Нархи ё оптум 60 сомон. Скидкаи идона рафтаистай 60 сомон идонаш. Дона фақат дона 80 сомон. Оптум ай 5 та гирифти 60 сомонӣ ҳисоб мекунед. Марҳамат. Иҷа 150 либоси навай. ҳай мо чанд қаша тонистем боз шумода нишон метем. Боқӣ мондааша сурат мепартем. Кадоме ки мегира. Анаму занг бизана. Мо суратшам гирифтагӣ дорем тайёр. Шумода суратша мепартем. Шумо ай сурат вибр мекунед. Кадоме ки метонен ай ҳамҷа скриншот карда мепартоед. Ина марҳамат бибинен. Чизои гулои навинка овардагим. Ҳамаш пашти 90% навинкай. Обши 150 та гул ҳастай пока. Дар бораи материал дубайский тоза 3 сол мегзарад, ранги иваз намешавад. Фақат якум сортоша мо шумо нишон медиҳем. Чибаки мо фақат якум сорто қати заниматсия мекунем, дим сорт вообще намефурӯшем. Барои дили пир қати шумо дар ҷои ҳастен, барои тӯи маърака мегирен, барои савдо мегирен, баъд дили пир метонен ки заказ кунен, чизотуна получат мекунен. Доставка тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон, Россия дорем. Фақат шарҳош ки даступни ҳастанд почта қатия, ҳам самолет қатӣ, ҳам мошин қатӣ. Кадоме ба фурҷа боша метавона ки мошин қатӣ заказ куна. ина марҳамат чизои гулои навинка. ба нишондам хай ҳастай гулое ки пешмо запис кардагӣ будем. Яки ҳамаёро ки дар видео намеғинҷад, ҳамаё мисол 150-200 материали навинка дар видео намебиям. Ҳарами шумо ҳозирашда ҳамин чизое ки дидестен ҳамаш навинкаан. Скриншот карда мепартаен ҳамиш беҳад зурай. ин кадом мегира, инишам се ранги зурай. Дорем гулои истени, гулои компютерни дорем. Гулои компютеришам бисёрай. ин гандамаки навинкаан. Инаям материалам навай. Гулои навинкаан. ҳамаи чизое ки шумо дидестен. Нархи 60 сомон оптови. Оптови 60 сомон. Дона 80 сомон. чӣ маълумоте ки дар кор буд барои ҳамин материалҳо дар видеои пешинаам ҳастай. Гарантияш 100% барои рангш нарафтан, барои вайрон нашидан. Баъд мулоимай фарқ мекунад. Дубайский ай ҳамаш бози нағзи материалҳо ҳамин дубайскиёам. Чибаки ҳам масъалаи мулоим шунда, ҳам качество, ҳам ранг нарафтан, ҳама тарафа ҳозир ҳамёр рафтистанд. Сангшонам нормал не. Санги ё санг доран, хотиррасон мекунем ки ё санг доран. аз май пештар мегирем, шумо сангоша мебинед. ин видео дар хона метава сиёта. ама ин зардак. ана ин материал скромнича. ин сирхак барои духтарако. ин адрасгулай. Нёш адрасгул. марҳамат бибинед. чизое ки шумо дар маъқул мешавад. чизое ки маъқултон мешидагитона фақат скриншот мекунед, мепартоед. Тамом. ин чизое буд ки ҳозир ҳатта мо 50 донаша шумода мумкин партофта бошем. барои ҳамин шумо кадомет ки конкрет гирифтан мешин, бо шумода сурат мепартоем ки ай рӯи суратҳо шумо вибртона мекунед. фақат конкретни одамои харидори асосӣ занг бизанед. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.